Фаррухӣ. Шавҳари ту ҷо мехарам, меёрам, мекова, кор мекунам, меҳнат мекуна. Барои як рӯғана харидан, барои як қопча орда овардан. Ту доимам ин задани маро ту Эй, ту медонӣ ки ман барои харидани рӯған. Тамошобинони азиз, хоҳиш месозам, пеш аз тамошо дар канал подписатсияро фаромӯш насозед. Аҷаб номардҳо дорад замона, ба сартоқӣ ба дил феъли занона, ба пешат гап занам чун шоирона, хабарат мебаранд хона ба хона. Филми мазкур аз ҳаёти воқеӣ гирифта шуда, шояд дарсе барои зиндагии шумо гардад. Аз ин хотир дар зиндагӣ бояд ба қадри ҳамдигар расед. Фардо пушаймонӣ суде надорад. Ба кулли муҳоҷирони меҳнатӣ мехоҳед, ки тамоми молу маҳсулотатонро ба ҳар гӯшаи Тоҷикистон интиқол диҳед, рақамҳое ки дар зер мегузорам, ҳамарӯза дар хизмати шумо ҳастанд. Метро Владикно, сигнал проезд 18. Инчунин бародароне ки дар Москов не Подмосков қарор доред, ҳаҷми боратон 800 килограмм то 1 тонро дар бар мегирад, худи бародаро рафта бори шуморо қабул сохта интиқол месозанд. Пас фурсатро аз даст надиҳед, бародари худамонро дастгирӣ созед. Ба кулли муҳоҷирони меҳнатӣ, ҳуҷҷататон буд шудааст, тарси гузаштан аз сарҳад доред ё мушкилии гузаштан аз сарҳад умуман дар шумо вуҷуд дорад, акаи Умед ин мушкилии шуморо ҳал месозад. То ин рӯз чанд бародареро ки мо тавсия додем, занг мезанам, мегӯям ки беҳтарин сатҳи хизматрасонӣ аз тарафи акаи Умед мушоҳида карда мешавад. Инчунин таҷрибаи баланди ронандагӣ дида мешавад. Вақте ки аз номи канали мо гам мезанед, аз ҳама муҳимаш скидка карда мешавад. Занг занед, мошинҳои хубу замонавӣ дар ихтиёри шумо ҳастанд. И чия? Як бор мара? Ира ман ми ду рӯз пеш харидагӣ будам, ҳамон рӯғана, я? Эй, ту медонӣ ки ман барои харидани рӯған, барои харидани продукта меҳнат мекунам, заҳмат мекашам, мефаҳмӣ? Ира бояд ту як ҳафта, ду ҳафта истифода барӣ. Як ҳафта, ду ҳафта бояд истифода барӣ. Дар як рӯз, ду рӯз нигоҳ кун чанд қадар ча холӣ кардай. Ту медонӣ ки арақ ҳиҷобин мерезонума. Зараки абла. Эй, ту як бор фикр мекунӣ, а? Як бор фикр мекунӣ, а? Шавҳари ту ҷо мехарам, меёрам, мекова, кор мекунам, меҳнат мекуна. Барои як рӯғана харидан, барои як қопча орда овардан. Ту доимам чанд шаб шуд хобҳои безеб мебинам. Хоб мебинам ки ҳамин хоҳарам ҳамеша гиря дорад. Худоё, зиндагии хоҳарамро хубтару беҳтару созтар гардон, зеро аз ашки модарам дилам ором намегирад. Намехоҳам ки дар рӯи модарам ашк пайдо шавад. Умедворам ки ту хуб ҳастӣ. Гӯш ки занак, ина чӯборо дидӣ? Ҳамаша урдаи зимхонада ҷобаҷо кард. Фаҳмидӣ мара? Ҳамаша ҷобаҷо кард. Як меҳмон меояд, як хештабор меояд, як ҳамсоя меояд, айба, шарма. Дар ҳамин вехи хона ҳама чӯб, ҳама изм. Фаҳмидӣ мара? Як, ду, се, чор, панҷ, шаш, ҳафт. Чӣ хел? Ду, чор, панҷ, шаш, ҳафт. Дар ин ҷо бояд 8 дона бошад. Ман баллонҳоро ба ягон кас надодам. Тинчи бошад. Лабай хоҳарҷон. Акаҷон, дар куҷоед? Саломатиам хуб нест, зудтар ба хона биёед. Чӣ? Илтимос, акаҷон, зудтар оед. Шуд, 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 ҳозир меоям. Ҳозир меоям. Майли, хуб. Ман хоҳарҷон, тинҷӣ буд. Гуфтӣ дилам дард мекунад, мазам гурехтааст, зудтар биёед. Чӣ кор кардӣ? Ҳеҷ чиз не, акаҷон. Аз аввал дилам кам-кам дард медод. Охир ту дар хонаи худ мо соз будӣ ку? Бақувват будӣ? Ба шавҳарат ягон ҷанг шудӣ? Не, акаҷон, бо шавҳарам ҷанг накардам. Шавҳарам бисёр инсони хуб аст. Мо бо ҳамдигар якдигарфаҳмии бисёр хуб дорем. Акаҷон, шавҳарам маро эҳтиром мекунад. Ӯ маро бисёр дӯст медорад. Ман ҳам ӯро бисёр дӯст медорам. Мо якдигарфаҳмии хеле хуб дорем. Акаҷон, аз шумо як хоҳиш. Агар ба ман ягон чиз ки шуд, фарзандамро бо худ бибаред. Охир ин гапҳоро барои чӣ мезанӣ ту? Магар ба ту ягон чӣ мешавад? Ассалому алайкум. О, бишин, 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 бародар, бишин, бишин. Биё. Тинч, хуб? Алейкум ассалом. Занакҷони ма чӣ хел шидӣ? Саломатӣ чӣ хел шидӣ? Соз, хуб. Хуб шидӣ охи? Ман мебарам гаи зани хушрӯ. Фаррухҷон кадом шамол парон бародар? Фарзанди падар. Гуфтам як хабар гирам. Дуруст. Ту хуб, саломатиҳо хуб? Мешава, ман наст. Беҳтарин. Бовар кар рӯзе ки ҳамин саломатиш баъд шидааст, беҳад ғамгинам, беҳад зиқам. Занакҷон, чӣ хел шидӣ? Нағз шидӣ охи? Хубам. Зиқ наша. Фикр накун, занакҷон, ҳамаш хуб мешава, ҳамаш нағз мешава, занакҷон. Ягон чиз биёрам, ягон чиз мефура? Не, мардакҷон, ҳеҷ чиз дар кор нест. Ягон хӯрданӣ намефура? Ҳамон, занакҷон, ман дар хизмат. Чизе мефура, гап зан. Бовар ки медонӣ, Фаррухҷон, рӯзе ки занам касал шида, бемор шида, рӯи ҷога шида, раҳма гум кардагиям. Намедонам чӣ кор кардам ман. Охи 1000 бор гуфтамаш, занакҷон, дар ҳамин хона тамоми чиз ҳаст. Оби гарм 24 соат ҳастай. Даста дар оби хунук наза. Кори вазвин накар. Ман намедонам ки зани ман ба чӣ хотир бо корҳои вазвин мекунад. Фикр мекунад. Духтараш бурдам. Духтаро мегӯяд занат беҳад фикр мекунад. Ман намедонам барои чӣ фикр мекунам. Мо умиламу зиндагии мо хуб ай. Мақсад ҷанг ҷанҷол намекунем, хушбахтем, хурсандем. Охи ман ҳайронам ки дар ин зани ман чӣ намерасад. Хай зери назорат гир, язна. Ягон чӣ лозим шавад, занг зан. Акнун зиёд неву бо қадри зуррас мо кӯмак мекунем. Бале, саломат бош, Гулҷон. Фаррухҷон. Боз хабаргирият меоям. Майли, акаҷон. Хайр, Раҷабалиҷон. Хайр, Фаррухҷон, бародарҷон. Умуман ташвиш накаш, бародар. Оилаи май, зани май, барои чиз чиз лозим боша, ман худ мекунам. Мо ба ту боварӣ дорем, Раҷабалиҷон. Худо Хоб, нигаҳбон. бародар, эҳтиёт кун. Майли, акаҷон, хуш омадем. Хоб. Эҳтиёт кун. Занакҷон, худо хаста накун. А, занак. Боза пеши ака гуфта, касал, бемор мегирӣ ки, а? Ҳар рӯз ҳамин хона омада ҳама мегиранд, на хештаборо. А, ба фикрам дар ҳаракат Тамоми сиру асрори хонаро нақл кардӣ, а? А? Дар хонаи мо чӣ чизе мегзара ба фикри ман ҳамаша нақл кардӣ, а? Мардак, ман ягон чиза нагуфтам. Хеле нагуфта ки ака чишмоша рак кардагиам хелеам хеле мара нигоҳ дора, а? Мегӯй ки ман ягон душманаш бошам. Зиндагии май, оилаи май. Гӯш кун мара, э занаки абла. Сира асрори хонара, дари хона чӣ чизе ки мегзара, берун айдар наброя. Фаҳмидӣ ту мара? Фаҳмидӣ ё не? Ба худо қасам нагуфтам, мардакҷон. Аниқ? Гӯш кун мара! Ман 100% медонам ки ту гуфтагӣ, ман 100% медонам. Ман абла нестам, ман беақл нестам ки нафаҳмам. 100% медонам ки гуфтагӣ. Фаҳмидӣ ту мара? Фаҳмидӣ? Занаки абла, занаки беақл. Занак, ай саҳари барвақт инҷа тақат бухӯр, тақат бухӯр кесай ман уҷа хоб, ай хоб медорам кай. О мардакҷон, тенҷи аст. Нон пухтам, даҳани чакдонро маҳкам кардам. Нон пухтӣ? Аки тихта бо зани қобил нишон метия, зани чаққо нишон метия. Э занаки абла, ти хеле ақл, и хеле тамиз, и хеле фаҳмиш надорӣ ки либосо талдиш кунӣ, ҳа? Як ҳафта, ду ҳафта ҳамин либоса дар танат мекашӣ мегардӣ, ҳа? Хуб мардакҷон, худтон гуфтан ки дигар либоси нав напӯш. Чӣ охи мардакҷон, ту бо мара гап мегардонӣ, ҳа? Занакҷон, бубахш маро. Ман дар зинда буданат қадр накардам, ба қадри ту нарасидам, беэҳтиромӣ кардам, зулм кардам ба ту. Ту аз зулми ман, ту аз зулми ман, аз беэҳтиромии ман, аз беқадрии ман мурдӣ. Занакҷон, илтимос бубахш маро. Баъд аз рафтани ту фикр кардам хушбахт мешавам, хонаи обод мекунам, зиндагии обод пайдо мекунам. Занакҷон, баъд аз гузаштани ту тӯй кардам, оила барпо кардам. Фикр кардам ки хушбахт мешавам, фикр кардам ки фарзанддор мешавам, фикр кардам ки оилаи хубе барпо мекунам. Лекин сад афсӯс, хато кардам, хато кардам, занакҷон. Бубахш маро. Ман пушаймонам, занакҷон. Медонӣ, як тори мӯи туро дигар ёфта наметавонам. Занаки падару модари маро ба мисли падару модари худаш медонист. Ман аз кардаи худ пушаймонам, гул. Салом алайкум. Салом. Гӯш кун, Раҷабалӣ, чӣ қавм омада дар болои гӯри ин гирияю нола дорӣ? Фаррухҷон, ту аз куҷо медонӣ? Ман ҳарчанд бераҳмӣ кардам, ҳарчанд зулм кардам, ӯро дӯст медоштам, ӯро аз сидқи дил дӯст медоштам. Гӯш кун, Раҷабалӣ, ман оила барпо кардам, лекин ба мисли ин маро қадр накард. Ягона инсоне ки дӯст медоштам, ягона инсоне ки қадр мекардам, қадр мекард. Ором шав, Раҷабалӣ, гӯш кун. Гул буд. Ҳамарӯза занг мезадӣ, таъкид мекардӣ, биё хоҳаратро бар. Гӯш намекунанд маро. Кунун ба қадраш мерасӣ. Дар зиндагӣ намондиш, роҳат бошад каме. Ақаллан пас аз маргаш мон дар дохили гур ором хобад. Фаррухҷон, биё дар он ҷо гап занем. Хоб. Майлаш. Гул. Ман боз меоям. Боз меоям занакҷон. Хел номардҳоро ҳам дидам. Дар зинда будан қадр намесозанд. Ин задани маро ту як рӯз пас фаромӯш мекунӣ. Лекин бо он рафтори номардонаи худ, бо он рафтори бадтарини худ, бо он ҳарфҳои сарди худ чӣ доғҳо дар дили ман, чӣ доғҳо дар дили падару модари ман гузоштаӣ, мо фаромӯш намекунем. Дуруст аст ки мегӯянд ки захми задан мераваду заҳри сухан не. Гӯш кун, бечора падару модари ман дар бистари беморӣ то ҳол хоб аст. Аз дасти кӣ? Аз дасти он захмҳое ки ту задаӣ, он духтари банозе ки бо дасти худаш падарам оварда дар гур гузошт. Фаҳмидӣ, модарам аз бистари беморӣ намехезад. Ту бошӣ, гӯш кун, ака ака нагӯ. Бо кайфу сафо машғул шуда нав ба ақлат расид ки оила чизи муҳим аст. Нав ба ақлат расид. Як чизро фаромӯш накун. Ором шав ака. Фаромӯш накун. Мин баъд боз оиладор мешавӣ. Захмҳое ки дар дили ман, падару модари ман, оилаи ман задаӣ, дар дили дигар кас назан. Зиндаро то зинда аст бояд бар қадраш расӣ. Баъди маргаш дар сари гӯраш гиристанҳо чӣ суд? Рост мегӯӣ. Ман беқадрӣ кардам, бераҳмӣ кардам. Дар ҳаққи оилаи меҳрубонам номардӣ кардам. Ман номардам ки як зани ҷавонро, як духтари беҳтаринро, як фарзанди касро имрӯз ҷавонмарг кардам. Орзуҳояшро ба гур бурд, ба гур. Сад афсӯс, сад афсӯс. Дӯстони азиз, шояд ин филм қобили қабули шумо гардида бошад. Мо дар зиндагӣ бо чашми кам менигарем ҳар гуна ҳодисаҳоро. Вақто ки зиёд шуд, дигар сари роҳи ҳодисаро гирифтан наметавонем. Аз ин хотир ҳар як кор вақту соати худашро дорад. Шумо низ ҳаракат кунед ки дар зиндагӣ мисли қаҳрамонҳои манфии ин филм рафтор насозед. Худо нигаҳбон.